салом духтарако сазен назен саломати хубай ламираж омадагим акцияи грандиозни рафтестай духтаро медонен чи киртой туркира 500 сомона киртора 250 сомон кардиян ламиражда вайра бинен чи хушруай мана марама чанд та расветкаш ҳастай турецки 250 сомон шид 500 сомона духтарако вариантои беҳтаринай ина касседа дар корай метавонен биёен аз наздик бохтон бинен иам ҳамин хел ипека диден духтарако 600 сомон буд 250 сомон шудагай шок марамад хели нарх ягон ҷода нест ина расветкош кати доране мана ҳамаи ҳамино ипекои оригинал нархо 250 сомон турецки ина навистагай худаш турки хулоса биёен аз наздик бинен омада наметонен нависен шона ина духтаро ишам 250 сомон омада натонен нависен доставкатон мекунанд ана баъд ини қисми боло бинен ина киртоям даётон боша чанд сум буд даётон аст 500-600 сума киртоо инами 600 сомон буд фиолетови ҳозир 150 сомон шудагай марамад ҳатман ламираж биёен шок духтаро ина касе ки интизор буд кай либосои дубай арзон мешава пас биёен нигоҳ кунен инамино дубайски оригинали 600 сомонаян дига цветошам аст нишонтон метим осиноша нишонтен осиношам хе турдора кайден чихе хушручай 600 сомона акция шидай 300 сомон бовар мекунен ина 300 сомон расветкоша бинен чихе хушрувай ино сабукакан ҳарир мақсудай дар тобистон ба ҳазур мепӯшен духтарако размеро ҳастинай кирташам будая кадомиша мегирен моли дубай ҳамагӣ 300 сомон шид бозори корвон тарафи тилобозор 12 дар 12 духтаро 61 магазини ламираж охири 5 қатор дай ана ба духтаро доставка доранд ана киртошона нигоҳ кунен ино белмандои оригинал ино вай нестай чӣ меган ино дубай нест ина марамад каседа дар корай оригинали тошкентай ҳамагӣ 250 сомон марамад каседа дар кор ина сангчоша нигоҳ кунен сангои хушрӯи сваровски дора марамад расветкоша бинем бо чихе расветкои фасон дора касе ки омада наметона духтарако бинависен доставкатон мекунанд ира бинен шаишда хушрӯ ҳамаи намудаш ҳастай ира бинен дар ҳақиқат ҳам фасон размерош ҳамаш ҳастай мана духтаро одам бисёрай барои ҳавай камакаганам хел нофурам бошен бахшиш ина танаи манекенда нишонтон метим биненда и духчам ҳама тарафай духтарако вайшам аҷоиботай 250 сомонай бо арзон мешава духтаро мана моделша бинен чихе хушрӯй бо касое ки оптови мегиранд оптовиш бо арзон мешава ҳамиқа киртои фасонтон ёфтум духтаро нигоҳ кунен беҳад хушрӯй материалш аҷоиботай диден нархшон бори новинка омадагай нархшон 250 сомон бо арзон меша ҳозир аз дохил ма шумода нишон метим бозори корвон тарафи тилобозор даян 12 дар 12 61 магазини ламираж духтаро оптовиам доранд ина хоҳен оптови хоҳен дона ва иглора бинен духтаро чихе иглои хушрӯ доране размеро то чандай ай 50 то 60 размер ҳаста ина марҳамат сабука ки хушрӯ материалошда гап нест каседа дар корай 250 сомон ҳатман биёен мағозаи ламираж ира бинен духтаро диден чихе фасонай глош мана духтаро итальянкои оригиналай бо омаден аз наздик хитон муқоиса кунен ба бинен охи аз ҳар як намуде ки дидестен ку ҳар як гуле ки ҳаста чандтаи расветка дора мана марҳамат ишаишда хушрӯй ҳамаш хулас нархошон дидена духтарако нархош ҳамагӣ 250 сомон шудагиай рақамашон ҳаст дар рӯи экран оптовиш бо арзон мешава рақамашон ҳаст дар рӯи экран марамад нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен бори новинка дар ламираж духтаро магазини ламираж дамқа новинкои фасон омадай марҳамат ина каседа дар корай ина як модели хушрӯи фасони туйпуша гуфти гапо и двойкаяй чияй шарф дораву инам хе болопушакай диден духтаро чихе фасон модели дубай аз ин бо дигар цветошам ҳаст ҳозир нишон метиҳанд ина марамад расветкоша бинен чихе хушрӯ аҷоиб ин нархш чанд
900 сомон ай оптовиш бо арзон мешавад духтарако марҳамат ина дона мегирен оптови мегирен ҳатман ламираж биёен бисёриҳо интизор буданд наворои ламиража ина духтарако магазини ламираж биёен аз ҳар як моделе ки ҳозир омадагиай ку чандтаи расветка омадагиай бо дигар рангошам мебиёя успед кунен ки тамом нашава размеро боша ай 50 то 60 астай баъдан ай кирто омадагиая қайё хушруван ё чанд пулан инай кирто 600 инай киртоям фасон духтаро 600 сомон бозори Корвон 12 дарвоза тарафи Тилло бозор охири панҷум қатор мешава магазин рақами 61 ламираж плакатчон ҳастай иҷа новинка бисёр омадагиай духтаро бовар кунен ишаишда хушру нигоҳ кунен ино чанд сумиян қасабука ки фасонае 600 сомон ай духтаро ина аҷоибот сабуки хушруай инаи рангшам астай инаи бабучко чанда ки ҷон 600 сомон ина ёям хушру духтаро корои дастӣ дора ламираж да шумо ҳам оптовӣ меёбен ҳам дона марҳамат ина касседа дар кор биёен киртои фасони тигровка духтаро марҳамат бори Дубай бори новинка беҳад хушру ира мешава ки болопӯш барин пӯшен мешава ки мисол кирта барин пӯшен беҳад хушру дигар моделошам ҳаст ино 800 сомон 800 сомон моли Дубай касе ки оптови мегира оптовиш бо арзон мешава нигоҳ кунен борчихе бисёр омадай чанд моделш ҳастай бовар кунен духтаро ишаишда хушру ина моделора диден ёям 800 яна ҳамаш 800 сомонӣ ино 1200 сомона буданд ҳозина ҳамаша 800 кардагиян биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза панҷум қатора охирону 61 магазин меша духтаро магазини ламираж беҳтарин актёр рафтестай успед кунен ки тамом нашава шуругии модела бинен духтарако аҷоибот новинкаи фасон дар ламираж омадагиай беҳад фасонакай маҳқултон мешава ина марҳамат касседа дар корай дигар цветошам ҳастай медонен чанд сомонай акция шидагиай 650 сомон бовар мекунен моли Дубай шарфушкатӣ касе ки оптови мегира оптовиш бо арзон мешава нигоҳ кунен расветкоша бинен чӣ қадр хушрувай размерош то чанд бошад ай 50 то 60 размер ҳастай ина марҳамат метавонен пӯшен бинен ина ҳама тарафаи бовар кунен беҳад хушручаяй иҷада нигоҳ кунен як бор умумӣ кадама ҳамин магазин ламиража шумода нишон дидем бархитои фасон доранд ина королевский бархито акция шидагиай 1300 сомона ина нигоҳ кунен қисми болора биненда духтаро бархито 1300 сомон шидагиай анаи тарафда бу киртои фасон инаи балхо чандян ина иҷада бу чанд ина 600 сомон киртора диден ина ино хулоса ҳамаш бори навай палто мегирен кирта мегирен боло пӯш мегирен хулоса чизе ки дар корайтона дар ламираж метонен ки пайдо кунен ана модел охи духтарои киртара хушругиша бинен тоза бори Дубай бори новинкая ина марҳамат касседа дар корай метавонен омада харидорӣ кунен магазини ламираж да новинка омадагиай шарфушкатия духтаро ина марҳамат оз дигар цветошам нишонтон метиҳанд маҳқултон мешава нархиш чанд сумайра 650 сомонай оптовиш бо арзон мешава киртаи Дубай ҳарир мақсудай материалаш обдан намедроя дар тобистон ба ҳазур мепӯшен салқинак хулоса биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза даян мана 61 магазини ламираж аз ин бо замокдорошам ҳастай замокдорошам мешава боло пӯш барин пӯшена мешава хича тоқа пӯшен иам шарф дора хушруване мана марҳамат миён баанд дора шарф дора хулас аз инам чандта расветка овардагиянд биёен бо аз наздик бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава духтарако ипек хар бошен магазини ламираж биёен бовар кунен ҳамха ипекҳои фасон бисёр овардагиянд ишаишда хушру моделакора бинен ози якта ба якта шумода нишон метиҳем ай чанд сума сар мешава ипекотон
ай 1000 сомона сар кардан то 1400 сома ипек доран ҳамаш хушрӯвай обтовиам доран марама дасти аввалай бори хчонай биёен аз наздик бинен ина ҳамиёе ки нишон додеси чанд сомиян 1400 сомон ваяй духтарако ино медонен бренди ламиражай марҳамат ина касседа дар корай материалш медонен вилвет ипекай чи хелеая тамоман дига хелай материалш марҳамат беҳад фасонакан мана ана ино 1200 сомонай духтаракои азиз иҷада нигоҳ кунед чанд намуд ипек омадагиай иёш чанд сман ана ино 1000 сомонияй духтарако марҳамат ипек гир бошен бо арзон мешава ипек гир бошен ҳатман мағозаи вай биёен ламираж бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза даян духтаро марҳамат анами 12 дарвоза охирони панҷум қатор мешавад 61 магазин ламираж иҷада ваёшам ҳастай ҷакардау глянцевии оригинали туркияй ку ана ваёшам ҳастай ина паплиношам ҳастай ино чандай паплинош кати 900 сомия глянцевиошо паплиношам ина нигоҳ кунед и киртора диден чихе хушрӯ глянцои фасони туркӣ баъданаи паплинакошам турецки оригиналай платё ҳамаш 900 сомонӣ ина духтаро касседа дар корай метавонен биёен иҷада бо 400 сома паплинам ҳастай диден ҳозир бо нишонтон метиҳем духтаро ёша духтаро ира бинен охи чихе хушрӯвай модели фасони хушрӯ дар ламираж омадагиай ҳамаи цветош ҳастай нархошон медонен чанд сомонай 900 сомонай обтовиш бо арзон мешава ҳозир ма дигар цветошам нишон метиҳем бинен да чихе фасон мана марҳамат размерошон чи хеланино ай 50 то 60 размер ҳаст дидена духтаро чихе фасонай расветкош мана марҳамат и 16 хушрӯ тоза моли дубай марҳамат касседа анам хел дубайст ки киртои фасон дар кор боша ҳатман мағозаи ламираж биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза панҷум қатор охироно 61 магазин мешава ана баъд ини паплинакояку инамино ино белмандоян туркия на турецки паплинако мана оригинал ё чанд пулан 600 сомон паплинои белмандо 600 сомон ана баъд иҷада бо ҳастанаи модель и чанд пулай иям 600 сомон ино турецкиян духтаро обда намедроян ина бо биёен ай пеш бинен ино 400 сомонай мана марҳамат иям туркия турецки паплинакои фасон и цветшам аст ина миёш ҳамон қахшру духтаро 400 сомон мана паплини туркӣ дар кортон боша ҳатман мағозаи ламираж биёен ба духтаро ма рақамашона мемонам касе ки имконияти омадан надора бинависен шона худшон шумода дар равакак доставка мекунанд